салом алейкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Народный банки Таҷикистон 1000 рубл 149 сомон. Бонки Эсхата 1000 рубл 143 сомон. Спетамин банк 1000 рубл 148 сомон. Аз худи Сбербанк сум ба Тоҷикистон равон кунем. Аз сари 1000 сум 149 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. Агар ҳисоб кунем 5000 ба Тоҷикистон равон кунем, аз сари 5000 746 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. Бо аз сари ин 1% дигар комиссия гирифта мешавад. Имрӯз 6 апрели соли 2022 1000 рубл 149 сомон. 100 доллар бошад 1250 сомон. 100 евро бошад 1370 сомон. Агар аз приложени осон сум ба Тоҷикистон равон кунед, аз сари 1000 сум 148 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. Мисол бигирем 720 сомон. Агар ҳисоб кунем аз приложени осон 5000 ба Тоҷикистон равон кунем, 740 сомон мегзарад дар картаи Тоҷикистон. Бародаро, лайкоро пахш кунед ва фикротонро дар комментария бинависонед. Раҳмат барои дастгиритон. Мо миннатдорим аз ҳар яки шумо.